чандест ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳуҷумҳои иттилоотии хоинони давлату миллати тоҷик ки дар гурӯҳҳои наҳзатӣ аъзо мебошанд шиддат ёфта истоданд. хоинони миллат ҳама чизи хубу бадро бо ақли пучи худ таҳлилу танқид карда мехоҳанд назари мардумро нисбат ба фаъолияти мақомоти давлатӣ дигар созанд ва ба ҳамин роҳ бори дигар миллатро ба гумроҳӣ бикашанд. бояд дар хотир дошта бошанд ки калонсолон ки рӯзҳои сахти ба сари мардум овардаи ин қабил гурӯҳҳоро нағз дар хотир доранд, асло ба аъзоёни ин наҳзатиҳои миллаткуш бовар нахоҳанд кард. аммо мо ҷавонон низ як чизро хуб бояд донем ки наҳзатиҳо ва касоне ки зери сояи кабирию дигар хоинони миллат панаҳ бурдаанд ҳеҷ вақт ғамгусори миллат набуданд. агар мебуданд солҳои навадум миллатро ба вартаи нестӣ ва давлатро дар ҳоли аз байн рафтану таслими дигарон кардан қарор намедоданд. мо нағз медонем ки ҷони зиёда аз 150,000 нафар аз дасти ҳамин хоинони нохалафон ба бод рафту 1,5 миллион нафар маҳз бо сабаби ҳаминҳо гурезаю беватан шуданд. агар имрӯз мушкилӣ дорем, маҳз натиҷаи зарари бузурги молию пулии овардаи ин беномусон аст ки иқтисодиёти кишвар дар солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ба он рӯбарӯ гашт. имрӯз дар расонаҳои хабарӣ ва сомонаҳои иҷтимоӣ аз ҷониби нафарони ҷоҳилу фосиқ ба мисли Кабирӣ, Истаравшанӣ, Салимпур, Шарофиддин Гадоев, Муҳаммад Иқболи Садриддин ба ватани зебоманзару файзбори худ санги маломат меафкананд. хоҷагони хориҷиашон майнаи ин тоифаро ба андозаи заҳролуд кардаанд ки дар он барои фикру андешаи солим боқӣ намонда аст. зоирашон одам, вале ботинашон иблис асту нангу номус, орият ва дигар арзишҳои олии инсонӣ барои онон маъное надорад. ғайр аз садақаи хоҷагонашон аз ин рӯ ба хоинон муроҷиат карда мегӯем ки мо ҷавонон ва ҳама шаҳрвандони ин кишвар ба иғвою дасисаҳои шумо дода намешавем. мо медонем ки шумо ба ҷуз таслими ин давлату миллат ба хориҷиён дигар ҳадаферо пайгирӣ намекунед. ба шумо хоинони халқу ватан ва курнамакон гуфтанием ки мо медонем ки шумо ғамгусори ин миллат нестед. вагарна дар шароити пандемия ақаллан барои аз дастдодаҳо тасаллият мегуфтем, на аз мурдагон хушҳолӣ. мо медонем ки гурӯҳҳои дар хориҷ қарор дошта новобаста аз номашон ҳамагӣ реша дар наҳзат доранд. аммо наҳзат даст дар геноциди миллат. барои ҳамин худатонро ташвиш надиҳед, то он ки бадхоҳони миллату давлат реша дар наҳзат доранд. ин ҳама макру ҳиллаҳои шуморо мо ҷавонон хуб медонем ва ба гуфтаҳои пучи ягон нафари шумо бовар нахоҳем кард. мо ҷавонон дар баробари дигар табақаи фаъоли ҷомеа ваъда медиҳем ки бар зидди ҳама гуна амалҳои номатлуб қотеона мубориза мебарем. амалҳои разилонаи шумо бар ин хоинони миллатро маҳкум менамоем ва дар роҳи саодати миллат ва ҷамоли ватани маҳбубамон ҷонамонро агар лозим ояд дариғ намедорем. мо ба қатъияти том ба пешрафт ва шукуфоӣ хоҳем расид, зеро роҳи интихоб кардаи мо роҳи саодат ва хирад аст.